Ҳамватанони муҳтарам, ҳамзабонони азиз, мардуми форс, мардуми тоҷикзабон, мардуми форсзабоне, ки дар тамоми дунё, аз куҷою гӯшаю канори дунё барномаи Чашмаи Умедро тамошо доред, миннатдори оне ҳастам, ки шумо вақт ёфта ҳар моҳ, ҳар ҳафта барои ояндаи худатон, барои ояндаи пешравии ҷамъияти имрӯзаи мо вақти худатонро сарф карда истоед. Агар ки шумо дида буред, умри одам вай дар ҳақиқат як аввалу охир дорад, як кӯтоҳ ҳаст. Умри одам бесконечно нест, ин хел беохир нест умри одам. Барои ҳамон одам ахиру оқибат ҳамон шахсе шуда метавонад, ки вақташро ба чӣ сарф мекунад. Агар ки ҳар рӯз вақтатонро шумо як соат, 2 соат спорт ба сарф кунед, як рӯз на як рӯз спортсмен мешед. Агар ки ҳар рӯз вақтатонро шумо китоб хондан батиҳед, камтар камтар, аста аста ҳамаи илм ба шумо ёрдам мекунад. Агар ки шумо ҳар ҳафта як соат, 30 минут ё 40 минут барномаи Чашмаи Умедро тамошо мекунед, шумо рӯз ба рӯз, рӯз ба рӯз, рӯз ба рӯз фикронатон дигар шуда рафтан мегирад. Баъд аз як сол шумо мебинед, ки нақшаи корие, ки шумо доред, фикронае, ки шумо доред, дар аксарияти ҳамзабонҳои шумо, ҳамроҳҳои шумо, ҳамшину ҳамхесони шумо ин чӣ нест. Барои ҳамон, ҳамватанони азиз, ҳамзабонони азиз, умедворам, ки барномаи Чашмаи Умед ба шумо як беҳбудӣ овардааст барои ҳаёти шумо. Мақсади асосии барномаи Чашмаи Умед ҳамин ҳаст, ки барои ҳар як шахсе, ки орзу дорад, барои ҳар як шахсе, ки умедвор аст, барои ҳар як шахсе, ки мехоҳад, ки дар дунё як худашро инкишоф диҳаду ҳаёти зебо гузаронаду ҳам ба худаш, ҳам ба ватану ба хешу табори дигарон як мусбат, як фоидаи мусбат биёрад, барои ҳамин мардум барномаи Чашмаи Умед сохта шудагӣ аст. Ҳамватанони азизу гиромӣ, ман ҳозир дар Малайзия ҳастам, аз Малайзия ба шумо суҳбат карда истода ҳастам. Аз рӯи қонуни Малайзия, вақте ки шумо ба ин ҷо мебиёед, 14 рӯз бояд ки карантин шинед. Мана ман гостиницаи Хилтон ба шиштагӣ, ҳамин ҷо кор карда истодиам, дига илоҷи дигараш нест, роҳи дигараш нест. Барои ҳамон вақте ки имрӯз барномаи Чашмаи Умед вақташ расид, барои ҳамон дар ҳамин гостиничный номер ман шумо запись карда, роҳӣ карда истодиам, сабт карда. Умедворам, ки барнома ба шумо хеле ёрдам мекунад. Ин гуфтани гуфтани оне ҳастам, ки сарфи назар чизе ки набоша, ҳаёти ману шумо ба як графику як дисциплина қати кор карданамо зарур аст. Беҳад рӯи ҳамин нақша рафтанамо зарур аст. Агар ки ҳар ҳафта шумо ҳамин хел доимо муддати як сол, чӣ хеле ки мисол ман аввал ваъда карда будам, гуфтан гирам, бар Чашмаи Умед шумо як фикр, аз ҳар як барнома шумо як фикр ё дута фикр ба худатон ҷамъ мекунед, аста аста ҳамина шумо истифода мебаред барои зиндагии ояндаатон. Бисёр комментариҳоям хонда мебинам, уже дида истодиам, ки фикронотон дига шуда истодааст, фикрҳои хом кам шуда истодааст, таърифкунӣ гум шуда истодааст. Аста аста ана ҳақораткунию мана якдигара критиковать кардан, ин чизҳо аста аста кам шудан. Чиба ки одам баақл шавад, вақте ки даҳанаша мекушод, аз даҳани вай як сухани хуб мебурояд. Вақте ки одам беақлу бефаросат аст, вақте ки вай даҳанаша мекушод, аз даҳанаш гапҳои хом, гапҳои дилшикан, на суханаш як мазмун дорад, на як маъне дорад, просто девонавор гапҳои ҳарчарчи гуфтан мегирад. Ҳозир ман дида истодам, ки хеле хуб аста аста аудиторие, ки ба вай одамое, ки барномаи Чашмаи Умед зарур асту фоидаовар ҳаст, ҳавай аста аста ҷудо шуда, худаш хонда рафтаам мегирад рӯза рӯз, рӯза рӯз. Баъд аз як сол, 2 сол мебинед, ки шумораи мардуме, ки соҳибкор шудааст, шумораи мардуме, ки пула камутум пасандоз кардааст, шумораи мардуме, ки фаҳмиши сарватмандӣ дар сараш пайдо шуда шу дурбин ҳаст, вайҳо зиёд шуда рафтан мегирад сол аз сол, сол аз сол. Аввал ҳамин хел аст: соли якум обычно 10% ё 20% мардум ин чиза қабул мекунад, баъд соли дуюм як 30%, 40%, 50%, аз сеюм боло баъд 60% мардум қабул мекунад. Як 5 сола мебинед, ки агар ки 100 одам гӯш карда бошад, ақаллан як борам ки ҳамон 100 одам всё равно ҳамин корро мекунад. Чӣ ба ин корро мекунад? Чӣ ба ки мебинад, ки дигар мардуме, ки карда истодааст, ва натиҷа гирифтан аст, дигар мардуме, ки карда истодааст, ба пеш рафта истодааст. Аста аста ангур ангура дида ранг мегирад, одам одама дида. Сухане кадом бузургои худамо аст, ки одами одам набинад, аз куҷо одам шавад, шам агар оташ набинад, аз куҷо равшан шавад? Инсон ҳамин хел аст. Инсон агар ки пеши инсон нашинад, ҳеҷ чиза ёд намегирад. Инсон агар ки дар пеши инсон шинад. фаҳмад, сухани инсона гӯш кардан гирад, аста аста доно шуда, тараққӣ карда, ба пеш меравад. Барои ҳама қадар чӣ қадар ин барномаҳоя гӯш кунед, агар ки шумо ба зарурам ҳозир набошад, шумо гӯш кардан гиред. Мумкин ки баъзе бизнесҳое, ки ман мегӯям, мана мисол, дар бораи ферма гуфтем, дар бораи боғҳои интенсивӣ гуфтем, дар бораи магазини продуктовӣ гуфтем, ман гуфта рафтаам мегирам, ҳар ҳафта дар бораи як бизнес гуфта гуфта рафтаам мегирам. Мумкин ки шумо ин бизнеса карданиам нестед. Ҳаме бизнеса кардан мумкин нест. Ман дар ин барнома шумо ба чизе гуфтани ҳастам: шумо аввал бояд ки нағз диққат карда буред, ки ҳаме бизнес шумо дар кор нест. Ҳаёт якта ҳаст, ҳаёт якта ҳаст. Шумо успеть намекунед, вақт намеёбед, ки 20-та ёки 10-та ёки 50-та бизнеса кардан ба ин мумкин нест. Шумо бояд ки якта бизнеса кунед. Шумо вақте ки якта бизнеса интихоб карда мекунед, ҳамон якта бизнес ба пеш мебарад шумоя. Ҳамаш не, якташ ба мутахассис шуда буравед, якташ ба бақувват мутахассис шавед, ҳавай шумо ба нағз даромад метиҳад, зиндагитонам нағз ба пеш мебарад, сифати зиндагитона дигар мекунад. Беҳтарин шудан дар кор як бизнес ба, чем 10-та, 20-та бизнес ба средний мондан. Вақте ки ман гапа мегӯм, мумкин ки шумо ҳозир мегӯед, ки муаллим, баъд шуба худатон 24-та бизнесатон ҳаст ё не? Ман аввал якташа карда буромадагӣ, аста аста, аста аста, вақте ки фаҳмидаму аниқ фаҳмидаму гирифтам. Вақте ки даромади шумо, яксола даромади шумо аз миллион доллар зиёд мешавад, баъд ҳамон вақт ба шумо дуюм направление, сеюм направление, чорум направление, мана ин направление ба инвеститсия кунед, баъд шумо дигар мешавед. Ин чӣ гуфтаги гап? Шумо аввал бизнесмен будед, ба аста аста шумо фикронаи инвестор пайдо мешавад. Шумо ба барои хатарнокии бой додани сармояи шумо бояд ки шумо пула дар як проект нигаҳ надоред, дар як бизнес. Ҳамон вақте ки даромадатон дар як сол аз миллион доллар зоид шуд, баъд инвестор шуданатон дар кор. Баъд ҳамчун инвестор, сармоягузор, разные направления ба инвестиционный портфель разработать кардан дар корай. Ҳамон муддат ба баъд шумо разный бизнес ба инвеститсия кардан метоед, ҳар хел бизнес. Не ки то даромади яксолатон аз миллион доллар зоид нашад, ягон вақт ису-нусу нигоҳ накунед. Якта бизнеса выбирать мекунем, ҳамон якта бизнес пати рафтан мегирем. Майлаш, мазмуни гапам ки имрӯз мумкин ки шумо ба баъзе ин бизнесҳое, ки ман гуфта истодаам, мумкин ки шумо дар кор нест, не ки ояндаш мегуфтагиҳо мумкин дар кор. Мумкин вақте ки ман дар бораи строительный бизнес гап мезанам, дар бораи сет магазин либосворӣ гап мезанам, дар бораи торговый центр гап мезанам, дар бораи ягон чиз дига гап мезанам, дар бораи истеҳсолоти хӯрока ё ки дига дига чи, ман ҳар як бизнес ба аста аста гуфта рафтаам мегирам, чунки таҷрибаи калон дорам. Зиёда аз 300 кас индивидуально дарс мехонад. Дарсҳои ман ба ҳаме ҳамин ба ман сохтаги кейсаша, бизнес планашу аз даруни ҳаме ҳами ёрдам кардаги, стратегия разработать карданаш, ба маркетинговый стратегия разработать кардану ин чизҳо, ба финансовый модель разработать кардан, худи концепсия бизнеса сохтану ҳаме ҳамин чизҳо ман консултатсия ман ки бисёраш ки шудагӣ аст, таҷрибаи калон дорам. Барои ман гуфта рафтан мегирам шумо ба не ки ман барое ки аз сабабе ки дар вай мо, дар мана ин шунавандаҳои мо ҳархела одамо ҳастанд, ҳархела одамо ҳастанд даруни мо ба, барои ҳамон ман забони оддӣ карда, простыми словами, оддӣ карда фаҳмонда мегираму фаҳмонда мегирам чизҳои асосиша. Ана кун ва чӣ хел коғаз ба расписать кардану кардана, ина шумо рафта омӯхтанатон ба дар корай. Барои чӣ ман оддӣ карда ин хел гуфта гардам? Агар ки ман ҳозир уровни менеҷменту, уровни финансирования, уровни финансовый планирования қати гап занам, агар дар сатҳи мисол ин уровни қати гап занам, ага 5% шумо мумкин бад фаҳмед ва гуфтагиҳои мана, 95% шумо ба уже зиқ мешед. Аз сабаби вақте ки одам ҳамона нафаҳмид, зиқ шудан мегирад. Барои ҳамон ман як кас, ду кас ба ориентир намекунам дар баромаде ки мо дорем. Барои ҳамон оддӣ карда, забони оддӣ карда, ранги мумкин ки ҳикоя метобад назаратон ба, мумкин ки лексия метобад, чӣ метобад, ман ба сарфи назар, ман оддӣ карда ҳамаотон ба фаҳмонда истодиам, ки массави халқ бедор шавад, массави. Именно ҳамин мақсади асосии барномаи «Чашмаи умед». Ин чи профессионала бо профессионал кардан не, мақсади асосии мо анамин аз кори сиёҳ мардума мо дур кардан, аз мардикорӣ дур кардан. Мақсади асосии барномаи «Чашмаи умед» ман ин аст, ки массави халқи, миллион одам ба халқи, массави народи, ҳамин халқи оммаи тоҷико, форсзабону мана ин вай ба Дастгирӣ кардан, ки ҳамаша кори сиёҳ буроду аста аста корхонасозӣ ба сар кунад, аста аста фикронаи сарватмандия худаш ба тарбия кунаду дурбин шаваду стратегически мышление ш пеш бабуравад, фикронаш дига шавад. Мақсади ман мана ин аст, ки дига халқи мо мардикорӣ накунад. Ҳамин фикри мардикора решакан карда партофтан аз майнаи сари мардуми мо. Чиба ки кори сиёҳ халқи мо ба пеш намебарад. Кори сиёҳ ба ҳамин сабаби Чашмаи умед як тақдири халқи омма ба як дигаргунӣ овардан. Вақте ки фаҳмиши инсон дига шуд, аста аста ҳаёташ дига шудан мегирад. Фаҳмишаш дига шуд, ҳаёташ дига шудан мегирад. Шумо пул қатъи бисёр проблемаҳои ҳал кардан метавонед, не ки камбағалия ҳал кардан наметавонед. Хотиртон набурад, камбағалия фақат илм пешаша гирифтан метавонад, дигар ягон чиз дига не. Пул қатъи бисёр проблема осон аст ҳал кардан, не ки камбағалия илоҷиша ёфтан наметавонед. Камбағалия, ҳалли масъалаи камбағалӣ, камбизоатӣ, ин ягона роҳаш ин илм аст. Илм одама тавоно мекунад, илм одама муваффақ мекунад, илм одама сарватманд мекунад. Барои ҳамон фақат аз паси илм рафтан дар кор аст. Ҳар боре ки шумо дидед, ки одам муҳтоҷ аст, қарздор аст, камбағал аст, вай ба як бор шумо пул додан метавонед, ду бор додан метавонед, се бор додан метавонед. Вай вақте ки шумо ва пул додан гирифтед, ҳамон дасти шумо ба одат кардан мегирад. Ҳамин чи дар мардуми форсзабону дар мардуми ҳамин мусулмон беҳад аслан чӣ шуда мондагӣ, як одати қадима монда шуда мондагӣ ё ки одати доимӣ шуда мондагӣ, ки мисол дар даруни як авлод якта тавоно пайдо мешавад, ба ҳамин тавоно ҳама ба дастгирӣ кардаам мегирад. Ин ба монанди мана ин хел пирамида шуда мемонад, ба монанди пирамида шуда мемонад. То есть якта одам тавоно ҳаст, баъд гирди вай ба ҳаме хешу таборашу, ҳаме ҳамон авлод вай ба ё ёрдамчӣ шуда мемонад, ё ки ва ё ҳамаш баъд вай доимо ино ба якбор небор мушкилиҳошма пул дода меистад. Як кас ба, конечно, мушкилаша ҳал кардан ин беҳад кори хуб аст, беҳад кори хуб аст, не ки ҳамин модел, ин модела модели ояндаи ману шумо нест. Ин модел модели кӯҳна аст, ки вақте ки дар як авлод як кас тавоно мешавад, дига ҳаме хешу табор мушкилиш ки мебарод, пеши ҳавай мерад. Фарзандама шавҳар доданам дар кор, фарзандам касал шудааст, лечение ш ба ёрдам кун, фарзандама мехоҳам ки мактаби олӣ барам, пул надорам, пул ёрдам кун. Ва якта одами тавоно ҳаме проблеми авлода кашола кардан наметавонад. Барои мо ҳамин авлод, наоборот, ҳавай ақиб ба кашидан мегирад, пеш ба намемонад равад, наоборот, ақиб ба кашола мекунад. Ин як. Дуюм, гандагии ҳамин модел, гандагиш чӣ бай? Гандагиш ҳамин, ки як рӯз на як рӯз ҳамон як одами тавона аста аста ҳамин худу хешу табораш мешканад, мешканад, аз сабабе ки ҳамаш ҳамон проблема ваш қати омада мегирад. Хай, вақте ки хоҳартон омад, додартон омад, ҳамсоя омад, чӣ хел наметиҳед? Маҷбуре ки ҳо гуфта додан гиред, не ки итоги азоб мекашед. Ин модел оянда надорад. Ман вазифаи анами барномаҳои ман, тренингҳои ман, барномаи Чашмаи умед ба кор карданам сохтагим ба мақсаде ҳаст, ки ҳамин қолаби фаҳмиши мардуми мо ба як дигаргунӣ овардан, қолаби нигоҳи мардуми мо ба як дигаргунӣ овардан, ки оянда мардуми мо фаҳмад, як қисмаш ақаллан фаҳмад, ки дар оянда кадом модел тезтатар шумо муваффақ шудан мемонад, то есть ёрдам мекунад. Мана ин модел, ки якта тавоно ҳаст дар даруни як авлод, ин модел модели кӯҳна ва ягон вақт пеш ба намеред. Хешу табор ба пул дода ва ба ёрдам кардан намешавад. Ҳо, метиҳед шумо, не ки вай ин ёрдам нест, ин просто ҳамту як чӣ гум, садақатӣ бар ин ҳамин хел монанд аст. Чиба ки ҳаёти ҳамон хештон дига намешавад, проблемаҳои ҳамон додаратон ё хоҳаратон проблемаҳош тамом намешавад. Вай проблемаҳош дальше зиёд шуда рафтан мегиранд. Вай ҳамон ба одат мекунад, ба ҳар боре ки вай ба пул дар кор аст, ҳаракат мекунад, ки бо ягон хушрӯ история созад, ки шумо уговорить кунад, ки шумо пул тиҳед, ки вай проблемаша ҳал кунад. Баъд ягон история придумать кардан мегирад. Барои ҳама қадар кадом модел дар оянда беҳад успешная, кадом модел оянда ба беҳад ёрдам мекунад, ки шумо муваффақ шавед? Шумо коре кунед, ки якта худатон тавоно набошед як авлод ба, ҳаракат кунед, ки гирдатон 10-та, 20-та тавоно шавад. Оянда ҳамон одаме бурд мекунад, ки гирдаш ба ақаллан 20-та, 30-та, 50-та одами тавоно бошад. Мана мисол, шумо як бита худатон як вай гиред, санҷиш гузаронед дар ҳамин гирду атрофи шумо, рӯйхат кунед, рӯйхат карда фуроед. Тест, мо ина мегӯем тест. Тест гузаронед, ки бинед, ки окружение шумо чӣ хелай. Рӯйхат карда фуроед, дар боло то поён 100-та одама нависед: хештабортон, хештабори оилатон, занатон, то есть ҳамаша нависта фуред. Ба қабати ҳавай ба ҳар якташ ба нависед, ҳар якти ҳамин даромадаш чанд пул аст як моҳа, даромадаш нависта фуроед. Ин ҳамун теста ки пур карда фуромадед, но фамилия, номи ҳар як одама, қабаташ ба даромадаша нависта ки фуромадед, баъд гашта бинед, ки чанд фоизи ҳамин одамо аз 10 000 доллар зиёд пул кор мекунад дар як моҳ. Мумкин ки гирду атрофи шумо ба ҳамин хеле одамон, баъзеи шумо ба ҳамин хел атрофатон ба шумо, агар бизнесмен бошед, ҳаст аз 10 000 боло. Мумкин ки 10 одам бошад, мумкин се одам бошад, мумкин панҷ одам бошад. Не ки баъзеи шумо ба гирдатон як одамам нест, ки 10 000 зиёд пул кор кунад, 10 000 доллар. Баъд нигоҳ карда фуред, чанд фоизи ҳамин 100 одами шумо навистагӣ даромадаш аз 5000 доллар зоид аст. Баъд нигоҳ карда фуред, чанд фоизи ҳамин одамо аз 1000 доллар зоид аст даромадаш, а чанд фоизи ҳамин одамо то 300 доллар, то 200 доллар, 300 доллар даромад дорад. Вақте ки шумо ҳамин теста карда мефуред, ҳамин тест вақте ки карда мефуред, санҷиша мебинед, шумо мебинед, ки 80%, 90% одамое, ки шумо окружение тон ба ҳаст, бисёре во камбағалай, бисёре ваё мумкин даромадаш то 300 доллар ё 500 доллара ё баъзе то 200 доллара мумкин. Баъзе вақте ки ман шогирдтома маҷбур мекунам, ки ҳамина соз, ва месозад пеши ман, ба мо мебинем, ки 90, 95, 98% баъзе шогирдам ба атрофаш ба фақат одамои муҳтоҷманда. Баъд ман мегӯям: хулоса бурор, ки акун дар оянда ту чӣ хел дигаргунӣ кардан метоӣ? Ту пулдор шавӣ, ага ҳамун модели кӯҳна пайдо мешавад. Ту пулдор шавӣ, ҳами ҳамин тарафи пеши ту ба мебиёд, ҳами ҳамин ту ино ҳамаша проблемаша ҳал кардан наметоӣ. Барои мо чӣ кор кардан дар кор? Кадом одам муваффақ мешавад дар оянда? Одаме, ки пулдорай? Не. Кадом одам муваффақ аст дар оянда? Одаме, ки илм дорад, одаме, ки гирдаш ба якта худаш муваффақ не, гирдаш ба мисол ақаллан ҳаракат мекунад, ки ҳамин 100% атрофи вай, хешу табору вай, ақаллан 20% ҳамин аз 5000, 10 000 доллар зиёдтар даромад дошта бошад. Агар ки шумо ба атрофатон ба аз бисёр одамои тавоно бошад, ки аз 5000, 10 000 доллар зиёд даромад дошта бошад, шумо якдам ба ҳаётатон дигар мекунед. Возможности ки шумо пайдо мешавад, шароите ки шумо пайдо мешавад, ҳар кас ба нест. Вақте ки ман чиза фаҳмидам, ман мақсад гузоштам, ки 100-та шогирда ман, иншоаллоҳ, ба ёрдами Худованд ёд дода, илм дода, то уровня мебардорам, ки як сола даромадаш миллион доллар зоид бошад. Ҳозираш ба дар байни 7 сол ман 34-та одам ҳамин хел тарбия карда буровардам. 34-та шогирди ман ҳозир як дар гирдам истода, ҳамино як сол ба аз миллион доллар зиёдтар пул кор мекунад. Пештатараш то 32 миллиона кор мекунад, 32, 33, вот так. Ҳама як сол ба то 32 миллиона буромад. Ҳамина дар байни 7 сол ман кардам, шумоам кардан метавонед. Илм, илм ягона чизест, ки шумо ёрдам кардан метавонед дигароба. Дигароба илм тиҳед, хешу табортон ба ё рафиқатон ба. Барои ҳамон вақте ки шумо барномаи Чашмаи Умеда гӯш мекунед, касе ки барои шумо як камакакам заррам қадр дорад, ҳамина ақаллан поделиться кунед ҳамин барномаи Чашмаи Умеда ҳар доимо 10 кас ба, се кас ба, панҷ кас ба, ду кас ба. Чиба? Чиба ки ин ранги боғбонӣ, ҳаёт ранги боғбонӣ. Чизе тиҳед ҳаёт ба, ҳаёт аз ғайба шумо ба додан мегирад. Худованд ҳамин хел бузург аст, ки вақте ки шумо илма ки тақсим кардан гирифтед, илма ки пеш ба бурдан гирифтед, Худованд шумо азиз мекунад, ба обрӯ мекунад, Худованд шумо бузург мекунад, бо илматона боз зиёдтар мекунад. Ба вай ҳама одамои гирду дини атрофи шумо аста аста ваёям дигар шудаам мегирад, аста аста ваёам фаҳмишаш дигар шуда мегирад. Баъд шумо ба осон мешавад. Хулоса карда буред модели мана ин модел бояд ки мо ин қолаба шиканем. Якта даруни як авлод ба тавоно коре кардан дар кор, ки як авлоду 50-та тавоно бошад, 100-та тавоно бошад. Ҳаракат кунед, ки ҳамин атрофи шумо ба вақте ки ҳамон теста карда фуромаде дидед, ҳаракат кунед, ки ҳамина наоборот кардан тоед, баръаксаша кардан тоед. Мана мисол гӯем, ҳозир ба агар ки 90 фоизаш камбағал бошаду то 300, то 500 доллара даромад дошта бошаду 10 фоизи вай 1000 доллар боло, ҳаракат кунед, ки як 10 сола ба ҳамин ақаллан 50 на 50 шавад. Шумо ҳамин ба ҳаракат кунед. Вақте ки шумо ин ба ҳаракат кардед, ҳозир шумо гумон мекунед, ки муаллим, ман ба чӣ дар кор, ки дигаро пул доршанд? Анамин хатои асосии мардуми мо ҳамин. Барои мардуми тоҷику бисёри мардуми форсзабон анамин хел камбағал монда азоб кашида истода. Ҳама адёл тарафи худаш мекашад, гумон мекунад, ки лишь бы худам ба бошад, лишь бы худам пулдор шам. Хайр, ман нигоҳ кунем, ман шумо ба ёрдам карданам ку, ман чӣ кор кардам? Вақтама, умрама сарф карда истодаам, ки ҳаракат кардам, ки аз дарони шумо ақаллан як кас ё ду кас ё панҷ кас бурод. Аз дарони шумо, мисол, 50-100 ҳазор одаме, ки мана гӯш мекунад, ақаллан 1%-аш дигар мешад ку. Охе, ман барои ҳама кор намекунам, барои анамун 1% кор мекунам. Агар шумо китоби мана хондагӣ бошед, якта китобама ман навистагиам, ки вақте бача мебиёд, ки дар соҳили баҳр якта мусафед ҳамин ракушкоя гирифта партофта истааст дарёба. Баъд мегӯд, ки мусафед мегӯд: Шумо аз ақл берун кор карда истодед, шумо всё равно ин дунё ба ягон дигаргунӣ кардан наметояд. Медонед, ҳар рӯз мавҷи баҳр, мавҷи уқёнус ҳазорҳо, ҳазорҳо, миллионҳои ракушка берун ба мепартод. Шумо ягон дигаргунӣ кардан наметоед. Ин кори шумо кардаги бефоида, беполезный». Баъд старик мебардорад якта ракушка, мегӯяд: «Гапа рост, мумкин ки ман дунё ба ягон дигаргунӣ кардан наметавонам, не ки барои ана ҳамин ракушка дунёи дигар сохта мешавад». Ҳава гирифта об ба мепартод, мумкин барои ҳамин якти ҳамин як дигаргунӣ мешавад. Манам ҳамин барномаи «Чашмаи умеду» дарсома гурзонданам ба ҳамон мақсаде, ки аз дарони шумо ҳамон бачаҳое пайдо мешавад, ки нияти ояндаи бузург дорад, фаҳмиши бузург дорад. Мо ҳамон хеле бачаҳо, барои хотири ҳамон бачаҳо ман кор кардаастам, барои ҳама не, чунки ҳама ин гуфтагиҳои мана кардан наметод. Вот, не ки аз дарони шумо бачаҳое ҳаст, ки тавоно аст, ин кора кардан метавад. Мақсади ин гапон барои чӣ буд? Оянда ҳамон одаме бурд мекунад, ки дар атрофи худаш шахсҳои тавоноа бисёр тарбия кунад. Тарбия кунед халқамо, тарбия кунед ҷиянотона, тарбия кунед фарзандҳоа, тарбия кунед кадроа, тарбия кунед. Оянда ҳамин мешавад. Вақте ки ҷамъията мо дигар шуд, ҳамамо мо осон мешавад зиндагӣ кардан. Вақте ки ҷамъият ба пеш рафтан гирифт, халқ пулдор шудан гирифт ку, любой бизнес шумо кушед, ки вай талаботаш ҳаст, чунки мардум харидорӣ кардан метавонад. Вот мақсади асосии ман инай. Анакун, ин якум чизе, ки гуфтанӣ будам. Дуюм чизе, ки гуфтанӣ ҳастам ба шумо: вақте ки ман шумо ба аста аста дарс дода гуфта истодам, ки пасандоз кардан гиред, пасандоз кардан гиред, ҳамин корро шумо карда рафтан гиред, пасандоз кардан гиред, пасандоз карда рафтан гиред доимо, доимо. Лекин ман дида истодам, ки беҳад бисёр мана ин розыгрыш пайдо шудааст, акция ё розыгрыш, мана ин хел чизҳо беҳад бисёр. Шумо ин чизҳо ба дода нашавед. Агар ки шумо хоҳед, ки сарватманд бошед, шумо бояд коре кунед, ки пулатона дигарро управлять накунанд, пулатона худатон роҳбарӣ кардана ёд гиред. Шумо бояд ки реклама ба дода нашавед, шумо бояд ки модда ба дода нашавед, шумо бояд ки як хел акция ё розыгрыш, ин чизҳо ба дода нашавед. Шумо бояд ки ягон пули бедардемиён, баъзе чизҳо мешавад, ино ба дода нашавед, ягон вақт дода нашавед ин чизҳо ба. Чунки ягон инсон ҳамту на халява, бемеҳнати ҳалол пулдор намешавад. Вай одамое, ки шумо мегӯед, ки ман дида истодиам, баъзе одамоя бин, казино рафтааст ё ки игровой автомат барафтааст, ё ки намедонам, ҷияни фалончиай ё хеши фалончиай, амакаш ё тағош дастгирӣ кардай, кор бар мондааст ё чи, ва пулдор шуд. Не, ин чизҳо ҳамаш вақтинча. Ҳаёта фиреб кардан наметоед шумо. Парвардигор ҳақиқат аст, шумо ва фиреб кардан наметоед. Ҳо, ман диданам одамое, ки як ҳафта, то есть 7 сол, 5 сол, 7 сол шикарно жить кардан мегирад аз ҳисоби дигаро, аз ҳисоби халқ, аз ҳисоби як кас гирифтан, аз ҳисоби мана ин халтура қати акция, мана ин хеле коро карда гаштан, аз ҳисоби мана ин игровые автоматы, ин чизҳо. 3 сол, 5 сол, 7 сол максимум, циклаш 7 сол, а 7 сол намегузарад ягон инсон. Ман учёный одамам, бисёр таҷрибаи кор дорам, бисёр корҳои илмӣ дорам. Дуюм 7 сола ба то 15 сола азобаш сар мешавад аста аста аста, а баъд аз 15 сол дузах сар мешавад. А хотиртон набурод, ин чи ҳамақа проблема мебиёрад шумо ба, ки баъд аз сару гӯшатон зиёдӣ. Шумо ягон вақт сарватманд шудан наметавонед ин хелба. Барои ҳамон пасандоз карда, пулатона ҷамъ карда, оромона ҳамин дарсҳои мана гӯш кардан гиред, гӯш кардан гиред. Ҳамон бизнесе, ки худатон дилатон қатъи ҳис кардед, ки ҳамин чи ба ҳавас доред, ҳамон бизнеса гирифта мекунед. Просто пасандоз карда, оромона шишта гӯш кардан гиред ҳар ҳафта, саросима нашуда. Бисёрото менависед: «Ман 1 миллион ҷамъ кардам, ман 100 000 ҷамъ кардам, ман 200 000 ҷамъ кардам, чӣ кор кунам?» Бо нигаҳ кунам, таги комментаро ба уже дигаро даъваттон кардананд: «Фалон ҷо ба биё, қатимо кор кун, фалон ҷо ба рав, инвеститсия кун». Илтимос, сабр карда гардед то охири ҳамин дарсҳои мана рафтан гиред. Ман ақалла як 20 намуд, 30 намуди бизнеса гаф гуфта гуфта мегузарам, барои шумо ба удобный будаги чизҳоша. Аз даруни ҳаво якта бизнеса интихоб карда, ҳавай ба фикру хаёлтона банд карда, омӯхта меред. Баъд ахиру оқубат, агар ки аз даруни ҳамин бизнесҳои ман гуфтагӣ дар муддати як сол шумо бизнес наёфтед, мисол, дилангитон пайдо нашуд, ҳичи, ман дарс метиҳам, отдельный дарс метиҳам дар бораи инвеститсия, чӣ хел кардан дар кор, ки пул шумо ба кор кунад. Мумкин ки шумо касби худатона нағз мебинед, шумо духтури хубед, шумо муаллими хубед, шумо инженери хубед, ҳамон касби худатона карда рафтан мегиреду, фақат системаи инвеститсия, сармоягузория ман ёд метиҳам, нишон метиҳам, як дарсам ба, ду дарсам ба, ҳамона шумо дида мебуред ва ёд мегиред. Вақте ки ман дар бораи инвеститсия, дар бораи сармоягузорӣ гап задам, нишон метиҳам, ман специально дарсҳои охирон ба охирои сол ба ин корро ман мекунам. Имсол бани 2021, мисол, як сол ки ман чашмаи умед шумо ваъда кардагиам, нишон метиҳам, ки чӣ хел а $1, а $1 ҳар моҳ пасандоз кунед, ага ё $10, ё $20, ё $30, чӣ хел кардан мешавад, ки баъд аз n количество сол, баъд аз чанд сол шумо даромади ҳар моҳа 3000, 5000, 10 000, $12 000 ба $15 000 ба баъд аз чанд қа буромадан метавонед. Ман ин чиза ҳамаша шумо ба нишон метиҳам, кадом стратегияш қатъе. Барои ҳама қадар сабр карда, тоқат карда, пула пасандоз карда, ҷамъ карда истетон. Хоб, ҳамон бизнеси дар кори пайдо шуд, бизнес қапида меред, ҳавая мекунед. Шумо бояд ки ҳамон ба меҳр дошта бошед, ҳамона дилатон ба бояд ки ҳавасаш бошад, ки агар ки ҳамон ба меҳр батон бошаду ҳавасатон бошад, ҳамон кор ба мушкилиҳое ки пайдо мешавад, шумо рӯҳафтода нашуда, хел руки не отпускайте, то рӯҳафтода нашуда, наоборот, кор мекунед, даже ҳамон мушкилиҳое бам ки фуред. Барои ҳама қадар пасандоз карда, ҷамъ карда истед. Ин дарс дар бораи чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ин дарс дар бораи, аҳа, бо як чиз дига мегӯм, баъд дар бораи дарси имрӯза гап занам. Китобҳо ма ёфта хонед. Буромад китоби ман, бо забони русӣ аст, «Как найти свою сильную сторону». Вай буромад китоб, беҳтарин китоб аст. Москва, тамоми книжный магазинҳои Россияи СНГ ба ҳаст. Ҳамин китоба бояд шумо ёфта хонедтон, чӣ хел ҳамон таланти, ҳунари Худованд додагия худ ба ёфта, ҳавая инкишоф додан. Ман ин китоба як гала формулаҳо навистагӣ, як гала формулаҳо, ки ягон одам дар ҳамин дунё ҳамту просто намебиёд. Хотиратон намур, мана ин ручка бинед, ману шумо ин ручка сохтем ба як мақсаде, ки нависем, дуруст? Мана ин стакана ману шумо сохтем ба мақсаде, ки об нӯшем. Ҳар як чиз, мана ин телефон ба мақсаде, ки гап занем. Ҳар як чизе ки ҳаст дар дунё, ба як мақсад сохта шудагия. Худовандам ҳамин инсона ба ҳамин ҳар як мақсад сохтага, як вай дорад, як миссия дорад. Ҳар як инсон бояд ки ҳамон ҳунари Худованд додага ёфтан дар кору ҳавая инкишоф додан дар кор, ҳамона инкишоф додан дар кор. Вақте ки шумо ҳава ёфта инкишоф метиҳед, шумо, Худо хоҳад, ки муваффақ шуда мебуравед. Ман бисёртар арабиам мехонам, Қуръон русишам мехонам. Якта сураша русиша мегум, тарҷумаша мегум тоҷика ба. Тарҷумаи тоҷикиш ин хел сахт таъсирбахш не, намедонам чи ба, не ки тарҷумаи русӣ бисёр сахт таъсирбахш ай. Мегум шумо ба ҳозир, ба тоҷикӣ тарҷума мекунам, араби ба хотирам ба нест, ки гум. Шумо ба навистагие ки человек не использует все то, что мы дали ему. Одам ҳаме чизе ки мо додемаш, ҳамон ҳунаре ки мо додемаш, ҳавая истифода намекунад, потому что он не делал, ради чего был создан. Аз сабабе ки ба кадом мақсад мо вая сохтем, ҳамона накарда истодааст. То есть ба кадом мақсад мо ҳавая сохтем, ҳамин одама ҳамон вазифаи худаша иҷро накарда истодааст. Он падал на самый низкий уровень существования. Нигоҳ кунед, инсон афтид а ҳама табақаи поёнтарин, ба табақаи поёнтарин, табақаи ҳайвоно ҳаст, махлуқот. Диққат кунед, он падал на самый низкий уровень существования, то есть инсон афтид а ҳама табақаи поёнтарин ба, кроме тех, которые поклоняются Аллаху, ба ғайр аз ҳамон одамое, ки Худованд ба саҷда мекунад. Ана хулосаша гӯш кунед: инсон ҳаме ҳамон ҳунару таланте, ки мо вай ба додагием, истифода намебарад, аз сабаби оне ки ҳаме чӣ чизе ки вазифадор буд, бояд ки кунад, ҳава накарда истодааст. Ба кадом мақсад мо ҳавая сохтем, ҳавая накарда истодааст. Аз сабабе ки ҳамина накарда истодааст, табақаи охиронтарин ба афтид, ҳамчун ҳаёт набурдан асту ҳамчун як выживание карда истодааст, то есть ҳамчун зиндагии маҷбурӣ бурда истодааст. Человек не использует все то, что мы дали ему. Одам ҳаме чизе ки мо додемаш, ҳамон ҳунаре ки мо додемаш, ҳавая истифода намекунад, потому что он не делал, ради чего был создан. Аз сабабе ки ба кадом мақсад мо вая сохтем, ҳамона накарда истодааст. То есть ба кадом мақсад мо ҳавая сохтем, ҳамин одама ҳамон вазифаи худаша иҷро накарда истодааст. Он падал на самый низкий уровень существования. Нигоҳ кунед, инсон афтид а ҳама табақаи поёнтарин, ба табақаи поёнтарин, табақаи ҳайвоно ҳаст, махлуқот. Диққат кунед, он падал на самый низкий уровень существования, то есть инсон афтид а ҳама табақаи поёнтарин ба, кроме тех, которые поклоняются Аллаху, ба ғайр аз ҳамон одамое ки Худованд ба саҷда мекунад. Ана хулосаша гӯш кунед. Инсон ҳаме ҳамон ҳунару таланте ки мо вай ба додагием, истифода намебарад, аз сабаби оне ки ҳаме чӣ чизе ки вазифадор буд, бояд ки кунад, ҳавая накарда истодааст. Ба кадом мақсад мо ҳавая сохтем, ҳавая накарда истодааст. Аз сабабе ки ҳамина накарда истодааст, табақаи охиронтарин ба афтид, ҳамчун ҳаёт набурдан асту ҳамчун як выживание карда истодааст, то есть ҳамчун зиндагии маҷбурӣ бурда истодааст. Ҳаёти вай ҳамчун вай ба табдил ёфтагӣ, ҳаёти инсон борьба за существование, мубориза барои гушнагӣ, мубориза барои шикам, мубориза барои ҳамин камбудиёш, умраш ҳамин қатти гузашта истода, ба ғайр аз ҳамоное ки Худо ба саҷда мекунад. Нигоҳ кунед, я беҳад зарур аст, ки инсон ин чиза бояд фаҳмад, инсон бояд ки ин чиза дарк кунад. Вақт, то есть хулоса мебинем, ки ҳар як инсон ба Худованд як ҳунари, як таланти бақувват додагиай, не ки не ки аз сабабе ки мо бисёртар дигар чизҳо ба хотирпарешон мешем, дигар чизҳо ба нафсамо ба дода мешем, дигар чизҳо ба ҳамон ҳунари Худованд додага тараққӣ надода истодем. Барои ҳамо ёфта ин китоба хонданатон дар кор. Тоҷикӣ бам тарҷумаш меша, Худо хоҳад, наздик вақто ина ёфта хонданатон дар кор. Ин яке аз китобҳои беҳтарине ки ман ҳаётам ба навистагӣ ҳастам. Ин китоб аз ҳаме вай китобҳои пешин волотар аст, бовар кунед. Ана чунки ин беҳад бузург китоб аст ва вақте ки хондед, баъд мефаҳмед. Воҳ, дар ин барнома дар бораи дальше, дар бораи кадом бизнес гуфтанӣ ҳастам? Дар ин барнома дар бораи бизнеси мурғпарварӣ гуфтанӣ ҳастам. Бизнеси мурғпарварӣ. Дар бизнеси мурғпарварӣ ман таҷрибаи калон дорам, шогирдон бисёранд. Вақте ки ман шогирдон, ман худам ман мурғпарварӣ кардагӣ нестам, ман шогирдҳо бисёр дорам, ки ман консультатсияи ман қатъию планирование ман қатъи, нақшаҳои ман қатъи ҳаво кор кардагӣ. Узбекистон ба дорам шогирдҳо дар ин бора, Қазоқистон ба дорам шогирдҳо. Яке аз калонтарин птицефабрикаҳои Қазоқистон шогирдҳои мана, калонтарин, бовар кунед, калонтаринаша дар ман ҳамин Ҷамбулская область ба, вилояти Ҷамбул ба. Ана баъд Тоҷикистон ба ҳаст якчандта, якта дута не, як панҷ кас, шаш кас аст дар Тоҷикистон, ки ҳамин мурғпарварӣ карда истодиянд. Анакун, вақте ки шумо якчандта чизҳои асосие, ки барои бизнеси мурғпарварӣ заруре, гуфта мегузарам. Ду намуди мурғпарвария. Якум: ё шумо мурғпарварӣ мекунед барое ки тухм гирифта даромад кунед, тухмаша гирифта, ҳисоби тухмаш даромад созед, ҳисоби тухми мурғ ҳаст. Дуюм намудаш, дуюм намуди мурғпарварӣ ҳаст, вақте ки шумо барои гӯшт мекунед, фақат барои гӯшт. Ҳар дуи ҳаминам прибыльный, ҳар душам прибыльный, фақат шумо бояд ки якташа интихоб кунед, якташа интихоб кунед беҳтар. Ман ҳозир дар бораи мурғпарварӣ, гӯем, тухмаш гуфта мегузарам, чӣ хел ҳисоби тухмаш даромад гирифтан. Не ки хотир набароред, маслиҳати асосии ман чия? Ҳар боре ки ман шумо ба бо маслиҳат метиҳам, ба ғайр аз маслиҳатҳои ман бо чӣ кор кардан дар кор, бо рафтан дар кору 20-та, 20, именно 20-та. мурғхона, 20-та птицефабрика, одамое ки карда истодай, савол ҷавоб карда дида, 100-та савол додан дар кор, 100-та. Хотиртон бастан, меред, ҳар якти амба пурсидан мегиред, пурсидан мегиред, чашматон қатъи мебинед, таҷрибаи кориҳошона мефаҳмед, баъд сар мекунед кора. Гумон накунед, ки фақат барномаи «Чашмаи умед» барои шумо ин бас аст. Не, ин хатои шумо. Ин кора ман ин гапа гуфтагиниам намегӯям. Ҳар як бизнесе ки ман шумо ба мегӯм, ман нуқтаҳои асосиша гуфта мегузарам, ранги скелеташа, но гӯшташа пур кардантон дар корай, рафта чашматон қатъи мебинед. Барои ман шумо ба методика дода истодиам, методикаи беҳтарин дода истодиам. Мери, 20-ти ҳавая меомӯзӣ, ҳар якташ ба 100-таги савол метиҳӣ, всё. Агар ки ту ҳамин 20-ти ҳамина дидӣ, чашмат қатию 100-таги савол додӣ, бисёр чиз омӯхта мебурӣ. Чизҳои асосие, ки шумо рафта дида савол доданатон дар кор, чи ҳай, ман ҳамонат мегӯм шумо ба, ки шумо ба як раҳбаладӣ шавад, як роҳбарӣ шавад ҳамин барномаи «Чашмаи умед». Вақте ки мурғ қати бизнес кардане мешавед, якум, шумо направление ҷудо кунед: соҳаи тухм ба мехоҳед пулдор шавед ё ки соҳаи гӯштпарвариша кунед. Дуюм, ҳама порода ҳаст. Мурғҳое, ки бисёр мехӯраду як рӯз пас тухм метиҳад, ҳаст мурғҳое, ки ҳар рӯз мехӯраду ҳар рӯз тухм метиҳад, ҳаст мурғҳое, ки ҳамун як хел хӯрок мехӯрад, не ки тухмаш калонтар аст. Барои ҳамон шумо ҳамон породаша ёбед, ки агар ки мисол тухм ҳисоби тухм даромад мекардаги бошед, тухми калон тиҳад. Хуб, ҳамон порода ёбед, ки ҳар рӯз тухм тиҳад, ҳар рӯз тухм тиҳад. Ман номаша хотирам буромад, ман як чандта породаш куҷо ба навистагӣ будам, просто ман ҳозир Малайзия ба ҳастам, хотирам ба нест парод, номи породаш. Ина вақте ки шумо ҳамон рафта бо таҷрибадоро қати суҳбат кардед, во шумо ба мегӯяд. Значит, дуюм чи? Ин порода. Ҳаракат кунед, ки порода ба. Сеюм, ин чи? Шумо бояд донед, ки вақте ки мурғпарвария сар кардед, баъзе породаҳо 3 моҳ, баъзе породаҳо 4 моҳ ё 5 моҳ тухм наметиҳад. Аз панҷум моҳ сар мекунад додана, аз панҷум моҳ ҳар рӯз додана сар мекунад то 18 моҳ ё 15 моҳ ё 18 моҳ. Аз порода инам вобастагӣ дорад. Баъзеш 15 моҳ шумо ба метиҳад, баъзеш 18 моҳ, то ҳамаи 18 моҳаша метиҳад, баъзеш то 15 моҳ. Баъд вай рук мешавад ва шумо баъд кушта гӯшт ба метиҳед. Чорум чизе ки аст: вақте ки шумо мурғхона мекунед, яке чизи асосӣ ин хӯрокаи ҳавай. Хӯрока, агар ки шумо хӯроки ҳавай ба хӯрокӣ ва камравған тиҳед ё ки сабусаша не то тиҳед, ё ки ҳама чизи хуб барои мурғ жими хуб бо кимчи корми худаш аст, вай витаминҳои худаш қатъи алараш карда додан дар кор ва смеси худаш ай ҳамона. Ҳозир ҳамин хел заводҳо пайдо шудагӣ аст, ки ҳамин Тоҷикистони худомо ба ки ҳамин хӯрокаи мурға тайёр карда метиҳад шумо ба. Бо агар ки шумо мурғхонаи калонтар дошта бошед, худаш оварда холӣ мекунад шумо ба ва аста аста пулаша додан мегирад. Ҳаст ҳамин хел корхонаҳо уже пайдо шудагӣ аст дар Тоҷикистон. Агар ки мисол, конечно, агар ки шумо мисол мурғхонаи калон дошта бошед, ки як 50 000, 100 000 мурғ, 300 000 мурғ дошта бошед, худаш оварда метиҳад шумо мисол. Дальше, ана ин чорум. Панҷум, ҳамон хӯрокае ки выбор мекунед, ҳамина беҳад рационаш чизи заруре. Рацион ҳамин хел карданаш дар кор аст, ки ҳавай ҳамин калонии тухм ё майдагии тухм, ҳамин калонию майдагии тухм даромади шумо сахт влиять мекунад. Агар тухми калонтар, нархаш дигатар, майдатар, нархаш дигатар. Ё ки як рӯз агар ки тухм тиҳаду як рӯз натиҳад, шумо ба як гала зарар мешавад. А хотиртон набурод, шумо ба уже минус мемеред. То есть мақсади гапам, ки ин потери не полученный прибыль, то есть ҳамон фоидае, ки шумо бояд мегирифтед, ҳавай гум мешавад, кам шудан мегирад. Барои ҳамон шумо ҳамин хӯрокаш ба ҳела карданатон дар кор. Хӯрока бояд ки рациону хӯрока точно фаҳмида, точно карданатон дар кор. Хӯрокаи беҳтарина гиред, хӯрока ба эконом накунед ягон вақт. Хӯрока ба вақте ки шумо эконом кардед, аз даромад шумо ба зарар шудан мегирад. Шумо фиреб кардан наметавонед, ин табиат аст, табиата фиреб кардан намешавад. Хӯрока ба эконом накунед, зато ватон мурғатон мурғи тухми хуб додан мегирад. Панҷум, духтур. Одаме, ки ин чи ба беҳад шумо ба зарур аст, ин духтур. Духтур, ки доимо нигаҳ карда истад, климата нигаҳ карда истад, доимо вай ба ҳамон прививкаша карда истад. Вай прививка кардан дар кор, ки во касал нашад, грипп нашад, ҳар хел касалиҳо пайдо шуданаш мумкин, ҳамин чизҳо нашавад. Духтури шумо беҳад одами зарурияй барои мурғхона, беҳад одами зарурияй, хотиртон набурад. Вай шумо ба мисол якта духтур 5-та 10-та мурғхона саришта карда метавад, омада нигаҳ карда, маслиҳат дода, чӣ хел кардан. Вай шашум, помещение ки шумо мекунед, ҳаракат кунед, ки помещение ҳамин шамолдаро бошад. Ман ҳозир мана Ғончиба будам, як шогирдам даъват кард. Ҳамин шогирди ман 2 сол, 2,5 сол дарсон ба омад, ё 2 сол, аз аввали саркардагиш 2,5 сол шуд. 6 сол боз аст, ки ҳамин мурғпарвария мекунад. Якта ё дута вай дошт птицефабрика, ҳозир ба бошад чорта калон, ба фикрам, птицефабрика дорад. Хотирам буромад, чорта, ба фикрам, ё шашта уже птицефабрика дорад. Ҳозир мана якта ҳамин ролик ба мана ман Диловарҷон ба мегӯям, ки ҳамин Диловарҷон, ман ҳамин монтажа карда монед. Ҳамин одам ин чорум птицефабрикашон аст. Мана инҷа боз се блока, блоки дигаш сохта истодиянд, общий ҳашт блок дорад. Вақте ки якум бор омадаги буданд, як блок буд ё ду блок буд, намехел. Ҳозираш ба ман ҳама қадар ба аста аста зиёд шуда рафта истодааст. Барои ҳамон ҳар чизе ки ҳозир ман дар бораи именно чӣ хел мурғпарвария кардан, чӣ хел птицефабрика сохтан, мурғпарвария гап мезанам, ҳаме ҳамин чиз, ҳамин чизе ки аз рӯи таҷриба мо кардем. Расулҷон ин шашум ё ҳафтум шогирдам ҳастанд, ки ҳамин хел мурғпарварӣ карда истодиянд. Ҳозир бо камака ганҷиам съёмка нишон карда метавам, шумо ба бинетон. Як бор ҳамин мурғҳо дидем, мана ин тухмаш тухм мекунад, сразу тухмаш мебурад ҳамин ҷиба, барое ки тухмаш афтида берун ба мебиёд, ки ина ҳамин хел кардагӣ, ки поёнтатар ба ки ана тухмаша худаш боз зада накафона. Барои ҳама қадар пеш ба сразу тухмаш дида меафтад, пеш мебурад. Ана ана тухмаш. Якчандта шогирдҳои мо ин кор ба банданд, якчандта шогирдҳо мо. Барои ҳама қадр агар шумо хоҳед, ки мурғпарварӣ кунед, омӯзед. Шумо метавонед, ки Деваштич ба биёед, Ғончиба, ҳамин шогирдҳо ман пурсед, чӣ хел кардан. Кадом коре ки карданӣ ҳастед, пеш аз кардан то албатта 20-та одаме, ки якта, дута, сета не, 20-та одаме, ки ҳамин корро карда истодааст, пешаш ба рафта, чашматон қати дидиаст, савол тиҳед, баъд таҷрибаи коре гирифтан метавонед. Следующий, ман гуфтам, температура. Температура. Ҳамин шогирди ман чӣ кор кардай? Пластиковый окно мондагиай, пластиковый окно мондагиай. Пластиковый окно ҳам рӯшани хуб, гармӣ намебурод, зимистон ба хунукӣ намедарод. Ҳам баъд манамо ангароя сохтагӣ, ангаро ба дар байнаш ба стекловата вай мондагӣ, ки гармӣ аз сахт пропускать накунанд. Тобистон ба гармӣ сахт дарун надарод, зимистон ба дерун берун набурод. Баъд ҳамон оинаҳоя ба хел кардагӣ, ки кушодага, оинаҳо боло кушодага, вай тез проветривать мешавад, ҳам касал намешавад ҳамон мурғҳо. Мисол, ҳам ҳаво даромада меистад. Вақте дар кор вай якчанд бор, як рӯз ба ду бор ё се бор вай мекунад, шамола мекушояд, ки ҳавои тоза дарояд. Ҳамино беҳад фоидаи калон дорад. Анакун ин нигаҳбини мурғ, нигаҳбинаш, мисол гӯем, вай рӯи рационаш, ҳамон вақте ки профессионало ба рафта пурсидед, во рацион сохта метиҳад шумо ба ҳамон духтурошу ваёш, ҳамон рацион қати кормить кардан дар кор. Коргара чӣ хел меёбед? Коргара ёбед, ки ҳамон ҷо ба зиндагӣ кунад, ҳамон ҷо ба хона, якта хонача кардан дар кор, хонаи хуб, ки ҳамин коргароту ҳамон ҷо ба хоҳад оила қати дута сета оила гиред, а ҳама хубаш дута сета оила гиред. Ҳозир одамо нигоҳ кунед, барои даромад кардан Россия мерад, ким куҷо мерад, ҳазорҳо ҳазорҳо километрро тай карда мераду, баъд ҳамун ҷоҳо ба ҳамон кори сиёҳ мекунад. Унҷо ба рафта супер лётчик ё супер инженер ё ки супер вай шуда кор намекунад, бо ҳамон ҷо бам рафта кори сиёҳ, азоб ба кори сиёҳ. Ҳамин ҳамон хона ба кунад беҳтар ку, ҳамон пеши зану фарзанду ваш ба. Барои ҳамон оилавӣ гиред, агар шумо ба осон мефурод, оилакаша метиҳед, моҳонаша метиҳед, нағз нағз зиндагӣ кардан мегирад. Барои ҳама қадар коргаратона, барое ки коргар нағз кор кунад, нағз пулаша тиҳед, ки зиндагиш нағз гузарад. Коргар ба нағз кор кардан выгодно шавад. Вақте ки ҳамин коргар ба выгодно шуд нағз кор кардан, ва аз сидқи дил кор мекунад. Барои ҳамон обязательно ҳамин кора кунед. Ҳаштум, барои система контроль, барои контролатон нағз бошад, албатта видеонаблюдение монед. Видеонаблюдение монед болои мурғхона ва видеонаблюдение территория ба тамоми ҷо ба видеонаблюдение обязательно монед. Чӣ ба? Вақте ки видеонаблюдение доред, телефонатон ба хуш мекунед, вай коргарам медонад, ки шумо доимо дида истодиед. Сари вақташ ба хӯрока метиҳанд ё не, сари вақташ ба, мисол, тухма ҷамъ мекунанд ё не, сари вақташ ба, мисол, тоза мекунанд поруша ё ки чизаша ҳам мебинед. Я вақте ки ҳамин одамо дунад, ки шумо ба онҷо ба видеонаблюдение ҳаст ва ё уже психологически уже худаша як рамка ба дароварда, сари вақт кора кардан мегирад. Баъд, нуҳум, чӣ хел тухма фурӯхта наша, чӣ хел фурӯхта наша? Ҳозир дар бозори Тоҷикистон ду намуди фурӯши тухм аст. Якум, худотон ё бурда тақсим кардан мегиред, ин як намудаш, худотон бурда точкоба додан мегиред ва мефурӯшанд. Бо дуюм намудаш ҳамин ки ҳаст компанияҳое, ҳаст бачаҳое, ки худошон омада оптом ҳамон вай шумо мегираду ҳар ҳафта як бор худаш бурда тақсим карда мегирад, ё 3 рӯз ба як бор, ё 2 рӯз ба як бор, ба фикрам, не, ҳар ҳафта не, 2 рӯз, 3 рӯз ба як бор омада, ҷамъ карда бурдан мегирад ҳамон тухмҳои шумо, худаш фурӯхтан мегирад. Ана кун, даҳум, чӣ кор кардантун дар кор? Баланс сохтантун дар кор. Баланс ҳаме ки ду блок қатӣ кор кунед, ё се блок, ё чор блок қатӣ хубтар мешавад. Чӣ ба ки, мисол, як блок ба ки мондед мурға, як 4 моҳ ё 5 моҳ пасаша, баъд дуюм блок ба монед. Чӣ ба ки, мисол, мана ин вақте ки ино, гӯем, нигоҳ кунед, 10 моҳ ки, 15 моҳ ки шуду, ин уже вай ба даромад ҳосил, мисол, гӯем, 3 моҳ, 4 моҳ пас ки ин уже вай ба даромад, тухма додан гирифт, додан гирифт, додан гирифт, додан гирифт, 15 моҳ ки шуд ё ки 18 моҳ ки шуд, уже ина куштан дар кор, ки уже ин аз тухм мемонад ку. Ин уже аз тухм монд ва шумо ба зарар ва шумо куштед. То ин муддате ки ина куштед, мана ин дуюм блокатон тайёр шуданаш дар кор. Ҳамин инаша куштед, инаш як 2 моҳ, 3 моҳ пеш инаш тайёр шуданаш дар кор, ки шумо ягон вақт бефурӯш намона, ҳама вақт сарчашмаи даромад буданаш дар кора. Барои ҳамон ин мурға кушта додед қассобба, мисол, вай ба колбасный цехоба, ё ки кушта додед бозорба во фурӯшба ё ки рестораноба, ана инаш уже тайёр аст, инаш мурғ додаам мегирад. Баъд дуюм блок ба запускать мекунед. Барои ҳамон мақсади гапи ман, ки шумо балансировка созед, ки доимо даромад буданаш дар кор, доимо ки бозоратон нест нашавад. Бачаҳо, 11-ҳум, бозори Тоҷикистон даже ҳозир а тухм худаша, ҳозир ман куҷо ба цифро буд, не ки нағз хотирам ба нест, не ки приблизительно, тахминан хотирам ба аст, ки ҳамин бозори худтомобад сию чанд фоиз ҳозир мо таъмин карданем, всё равно шасту чанд фоиз ҳамин аз берун омада истодаем. Мазмуни гапа фаҳмидед? Шасту чанд фоиз ҳамин ҳозир аз берун омада истодаем. Барои ҳамин қадар весь Тоҷикистон ба фикрам зиёда аз 2000 вай аст, майдаю калон, ҳаме чи, именно мурғпарварию ҳамин чи ҳаст, не, всё равно худаш таъмин накарда истодем мо. Ҳамина берун омадан, аз Қазоқистон омадан, аз Россия омада истода, аз Узбекистон омада истода. Шумо кунед, агар бемалол коратон пеш мерад, бозоратон ҳаст, кардан гиред, равед, омӯзед, кардан гиред. Акун дар охираш бо якти дигар таҷрибаи кори нақл мекунам. Якта Қирғизистон ба ман ба рафиқи наздика ман, вай одам се бор, як бор министр шуда кор карда будам, министри сельского хозяйства, се бор, чор бор губернатор шуда, то есть раиси вилоят шуда кор кардам. Бисёр рафиқи наздики ман. Ҳамон одам ҳамин хел бизнес дорад. Як вақт мана даъват карда буд, ман будам хонашонба, Иссиқкӯлба. Нигоҳ кунам ва ман нигоҳ кунам, як птицефабрики калон дорад ва одам, рости гап, таги як птицефабрикаш таги 400 000 мурға, дигараш ба фикрам зиёдтатара, таги 1 миллион мурғ дорад. Да, общем, где-то ҳар сета, чорта птицефабрика ба таги 1 миллион мурғ дорад. Баъд ман пурсидам: «Аз чӣ сар кардед, аз чӣ сар кардед?» Гуфт: «Муаллим, бовар намекунед», гуфт, «ман сар кардам аз амин хоначаҳои чи аст ку, барои худомо дар қишлоқҷоҳо хона дорем, баъд сагхона дорем, майда як хонача барои саг мекунем, ки зимистон ба хунук нагирад». Гуфт: «А ҳамон майда як ҷояк як хоначае, ки барои сагам карда будам, а ҳамон сар кардам. Амин камакак инкубаторный вай овардагӣ, чӯҷаҳо овардагӣ, вақташ ба амин международный организатсияҳо, мана ин ҳар хел международный организатсияҳо хутобам ҳаст ку, мана ин ЮСАИДу мана ино, а ҳамоно гирифта», гуфт, «ман сар кардам аста, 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 мана ҳамин то ба ҳамин дараҷа омадам». Ин чӣ гуфтания ман ин таҷриба хатте? Аз кам сар кунед, аз камакакаш сар кунед, аста, аста зиёд карда равед. Хуб, аз камтатараш сар кунеду баъд аста, аста зиёд карда рафтан гиред. Пули бисёр дар кор нест барои ин бизнеса кардан. Пули бисёр, 3000, 5000, 10 000 доллар қити шумо ба бемалол ин кора кардан метоед. Аз майдаҳакаш сар карда, аста, аста ба зиёд карда рафтан мегиред. Хоб, ана акун дуюм направлениеша, ки гӯштиша бо ман вақт меёбаму ин дафъа, вақте ки агар, иншоалло, мумкин ҳафтаам набошад, ягон вақте ки ман дар Душанбе рафтам, дар дарони ягонта бизнеси шогирдам съёмка карда, чӣ хел гӯштиша сохтанаша шумо ба нақл карда метиҳам. Хоб, ҳамватанони азиз, гиромӣ, дар комментария дар поён нависед, чӣ чизҳоя фаҳмидед, чӣ чизҳоя таҷриба карда истодед. Якдигаротон байна роӣ кунед ами записоя, якчандта записоя. Агар ки шумо панҷшашта запись тамошо кардеду баъзан дилгир шудед, ҳеҷ гап не, бо аз сараш сар кунед. Бо баъд аз чанд вақт гузареду бо аз сари нав бо сар кунед дарсҳои мана. Чунки майнаи сари одам ҳамин хела, ки ранги спортсмен будан дар кор, чемпион шудан дар кор. Барои чӣ? Барое ки майнаи сари одам дар як бор тамошо кардан ин гуфтагиҳои ман аз 100% қабул кардан наметавад. Чунки майнаи сари мо ҳамин аст, ки функсия, як функсия аҷоиб дорад майнаи сари одам: худаш худаша муҳофизат мекунад. Барои ҳамон одам ҳама вақт аз ҳаме чӣ худаша ҳаракат мекунад, ки муҳофизат кунад. Барои ҳамон вай майнаи сари шумо ба гуфтан мегирад баъзе вақте: «Э, ин чиза ту кардан наметоӣ, э, ин чи намешавад бозори мо ба, э, ин чиза давлати мо ба кардан қиин». Ин фикрро накунедон. Ҳамон давлати мо ба одамои пур аст, ки мехоҳад, ки ватанмо бошад. Шумо ин фикра кунед: давлати мо ба ҳамон одамое ёбед, ки шумо ба мехоҳад, ки дастгирӣ кунад, ҳамкор шавад и так далее. Мана ин хел фикр карда рафтан гиред, баъд мебинед, ки ҳаёт аста аста дигар шуда рафтан мегирад. Ба шумо барори кор, Худованд ба ҳамаи ману шумо тансиҳатӣ диҳад. Дилсӯзи якдигар бошем, меҳрубони якдигар бошем, меҳру оқубату илму ҳунару чиза байни халқа мо паҳн кунем. То дарси оянда, ман аз Малайзия ба шумо суҳбат карданам. Худо ҳофиз.